Салому алейкум, ман Нурулло Алиев, якунин варзишгари тоҷик дар ширкати UFC. Нурулло, як савол. Аввалин савол ҳаме ки масалан Майк Тайсон намедонед чӣ варзишда бурд? Хелат историяша. Нуруллоро чӣ варзишда бурд? Нуруллоро акмо оилавӣ варзишгар, бародарои ман ҳама варзишгар будан. Аз ҳамин чӣ ки ман медидам, кӯдак будам, мусобиқаҳошона хеле мусобиқаҳоро мебурданд, пасуда меоварданд, модар хирсанд мешид, ҳамин чиза медидам ва манам шавқ пайдо кардам да. Аз чанд солагӣ ва кадом намуди варзишда омадӣ? Синфи 3 ё 4 будам, якунин бор ба гоштини тарзи озод рафта будам. Чӣ хел буд масалан, чӣ хел қабул кардӣ ҳамин варзиша ба худат? Вақте синфи 4 будам, бародари ман мана бурд зал ва пеши тренер Олимов Абдурозиқ буд, ман кӯдак будам. Ба ҳамҷо сар кардем машқqa, баъд 2 сол фақат бой додагием. Вообще ҷо намегирифтам. 2 сол аз зиёд сеюмҷо мешидам. Ай гӯштини тарзи озод зиқ мешидам. Ба синфи 6 мешидам, 7, 8 хеле намегирифтам ҷо. Ба меомадам ба хонагиҳо мегуфтанд хай зиқ наша, вале мешавад. Ба хай дар гӯштини тарзи озодам баъди 3-4 сол ба ман уже чемпион шудам. Хеле результатҳои нағз нишон додам. Баъд аз гӯштин куҷо рафтӣ? Чанд солагӣ буд масалан? Баъд аз гӯштин синфи якум курс буд, чун ё синфи 11 будам. Синфи 11 якум курс як мусобиқаи устод Восеи Юсупов ӯ вақт устодам набуд. Ман як бародар хеле чӣ дошт, шогирд дошт. Баъд шогирд дошт мусобиқа ба гуфт биё Нурулло тамошо. Ба ман омадам, ба либосҳои мактабӣ будам. Ба гуфт як одам нарасиде сай ҷанг намекунӣ? Ман гуфтам биё ҷанг. Мегӯяд чанд килоя? Намедонам, 75, 77 кило. Мусобиқаро акаи Восеи гузарониста буд, Панкратион чемпионат город. Баъд хеле либосҳои бачаҳоро пӯшидам, биромадам онҷо, баъд чемпион шудам. Чемпион город шудам, ба хеле шавқ пайдо кардам. Баъд ҳамин варзиши Панкратион, ба Панкратион хеле бал буда, гӯштин мегирифтӣ, меғалтондӣ, бал медоданд, баъд ҳамин чиз мефоридӣ. Хеле мада осонтар буда, чем нокаут кардан чизо. Баъд пеши устод Восеи Юсупов омадам, гуфтам хай ака ман машқ мекунам. Гуфт тамом, гуфт чанд қапас чемпионат Азия мерӣ? Ман гуфтам мо ба сар кардем кати акаи Восеи устодам сар кардем. Ман хеле машқ тамрин. Аввалин ғолибиятҳо акай сар шуд? ҳамин чемпионат городу, баъд акаи Восеи не 16 но 16 рафтем. Мир. Ам хали 2015 ба 16 да. Чемпионат Азия бурдак ман устод акаи Восеи. Уҷадам чемпион шудам, бо якбора шавқовар шудам. Ба гуфт чемпионат мира як моҳ пас, якним моҳ пас. Баъд чемпионат мир рафтем. То финал омадам, финал дада як рӯз бой додам. Якум бор чанд сол пас бой додам да. Хеле ай гӯштин бой надодам, омадам. Ва сахт зиқ шуда будам. Ба устод гуфт зиқ наша карочи. Ман на як моҳ шуд, якним моҳ машқ кардеси. Ба сахт тамрин, ба дигар сол аҷдод кардем чемпионати ҷаҳон. ҳам хеле чемпиони ҷаҳон шудам 2 бор бо хай буд. 2017 сол ба як сол пас аз бой додан сахт тамринҳоро сахт кардем. Устод кати Восеи Юсупов. Баъд 2017 сол чемпионати ҷаҳон оид ба Панкратион чемпиони ҷаҳон шудам. Баъд бо як мусобиқаи дигар задам, баъд бо чемпионат мир рафтем ММА. Оли ММА ям ягон кас шидагӣ нест, ҳозира чемпиони мирам оли шидагӣ нест. Чемпиони мир Союз ММА ягон кас шидагӣ нест. Якум бор ман шидагим, оли ҳол то ҳозира нашуд. Бо ҳамун сол бо чемпионати мири па ММА гирифтем. Як чиз дигар нафаре ки хелта мотиватсия мета, мотиваторат кия? Масалан баъди ҳамае ки шояд як ҷода шикаст хӯрдӣ ва омадӣ бо ай сари нав
ба порост кард гуфт ки браво бизан кард чи ту ба худои хеле мотиватор надорам ки мара бугӯи браво бизан ман хидм ман мотиватор барои хӯрдан ая ин хеле буги ки ягон кас моро хонагиҳомо намемондан машқ кардам ба худо падарам хеле чӣ буд аз сабабе ки бародарам камтар кӯчада бисёр ҷанҷол мекардани мегуфт шумо хулиган меши намемондак монам лекин ки ман худам ба худам даям хеле ай кӯдакиам хеле чӣ будам ки ячиро ҳами завқ бояд ман ояд бикунам да хеле набуд ки ягон кас бигӯяд Нурӣ мара то ҳозир ягон кас намехезонад ки Нурло бихез зал бира ё ки Нурло 10 минут залда дер кардӣ ман 6 сол шуд 7 сол шуд ҳами спорте мемара оли ягон кас ба худои нами айхов нахезонда ки Нурӣ бихе ҳозира бачаҳора мисол даттори сарошон мисол 10 одам ай мисол чӣ бихе зал ман не хеле ҳамон давра ки масалан дар любительский шикаст хӯрда будем масалан чӣ қабул мекардӣ шикаста чӣ як бор дами ай соли ки бои бестайл дуромадам як бор да ҳамҷо алҳамдулилла дига не дар любительский шикаст вай медонӣ чӣ хеле шид мо камтар недооценид кардем хи буромадем гуфтем чӣ я удар да ҳамҷам зад то ҳозира дар мекунам то ҳозира мекунамша намеёвемша ба худо инам чемпионат мироя ку мо чиста пад ҳавай тайёр мешудем мерафтем ки бояд мо ҳавая занем да кати ҳами устод мо ҳами кадоме ки биридагиай моро як бор бояд мо онро бибирем дигам хи надидемша нест шуд бади онҷа карьераи профессионалӣ чӣ хел сар шид карьераи профессионалӣ ман 3 бор чемпиони ҷаҳон шудам ҳар рӯза кай восиям мегуфтам ки агар намегуфтам профессионалӣ намефаҳмидам ҳами дури клетка кай ман мезанам мегуфт намемондак ман мегуфт неҳоли меша баъд як рӯз дар зал будем баъд чемпион мир шудем дар Беларусия омадам дар зал будем ки Раҷабалӣ Баёнов ҳамғи алоқа биромад кати устод кай чӣ ки веси 70 килода гран-при битва наволги мисол ҳамин Нурло агар тайёр бошам онҷа мисол чӣ кунем ба мо гуфтем мо тайёрем мезанем соли 2018 моҳи феврал ба гран-при да иштирокам якум боя биридам бо дуюм бои 2 моҳ пас будан дуюм боя биридам ба финал кати ҷураи Ҳабиб ғалтидам барои пояс Зайнуков кати ваям 3 раунд ҷанг кардем аки ваё хиёл кардан ки ман мезанам ман бачаи ёш будам бо мисол опучон зиёдтар баландтар лекин ки хай худованд моро даст боло кард дар бораи як мусобиқаи гӯё ки масалан слишком ба тайёрӣ будӣ соперникам сахт буд масалан як чизе ки барои то хотирмон мондак да дар онҷа сахт шояд ки хеле слишком баъд ҳамин майдонда як чизе ки ҳами охиро и бой нео пеш аи бой аком ба устод як моҳ пеш омада буданд сахт тайёр ҷоядам сахт тайёр будам да хеле боварӣ хуб доштум ам як чиз аёдам намебурад дар онҷа ки вақте хоб кардамша якум раунд намедонам агар дида бошед дабиват кардистамша треугольник қавидак ман ба он вақте треугольник қавидагиай ман хеле дар фикрам ака намедонам мо мегам ку дар як секунд одам ҳазор фикр хеле дар фикрам омад ки нахоҳ худоҷон нахоҳ ҳами одаме ки стойка ҷанг мекунад мара чӣ кунад да баливой кунад треугольник кунад ҳамин чи аёдам намебурад ба худо ҳамин гуфтам шарманда мешавам да худоҷон ман то ҳушм наравам мисол сдават намекард лекин ки ҳушм нарафт хай тоқат кардам 1 минуту чанд секунд ҳамин чиз дар ёдам монда ки мисол нахоҳ одаме ки фақат 9 ҷанг кардаги буд 9 ҷангша дар стойка бубура тра мисол баливой кунад ҳамин чиз бо ма дар замин ҳамин чизае ки аёдам намебурад дар бораи масалан боёе ки масалан гузарондӣ то имрӯз аз ин ягон ҷое ки чӣ хел бигем дилшикаста шидӣ шояд ягон травма гирифтӣ ва гуфтӣ ки бас мекунам не агар медони дилшикаста кай шуда будам вақте ки бояд ам камарбанд ма защита мекардам бо кати як залги Ҳабиб шофам
ҳозир вайна ким ҷурам шудаги Анвар Черкезов Тоҷикистон оварда мешав чи хеле бародар шудаги баъд катиам ҷанг мекардам 1 кило 400 грамм 1 кило 500 грамм када натонистам фаҳмидӣ веса натонистам када баъд поя саи даст мегирифтан камарбанда боим надодан ранги мегӯем сир кардан монада айдури гостиницаам бошавам хали охали дар таво қар мекард дар чӣ будем Саратов минуси 40-41 градус ханакия фаҳмидӣ бояд Москва бинем либосомон дар Москва майам ду акамай ду-се ҷурай дига мая 5-6 касем фаҳмидӣ биромадем ай гостиница минус 41 градус амхе дар таво ханакия як чиз заказ кардем хеле мошине ки попутӣ мерава ку Москва короче 8-9 соат раҳ буд аинҷо то уҷа ба короче шиштем да мошинам хаймара меган зиги наша Исус негим ҳамунҷа гуфтам ки тамом да ман бас тамома дига ҳамин чизи ман набуда мисол ҳамин чиз мада нагуфт ман натонистам ҳамин фикро даста омадем Москва хеле босоя ҷамъ кардем то омадам Тоҷикистон ба 1 сол ҷанг накардам не 1 сол 3 моҳ ҷанг накардам 1 сол не ким ҳар рӯз машқ мекардам хай мегуфтам бас кардем чӣ машқ мекунӣ намедонам ҳар рӯз машқ мекардам рӯзиш набуд ки якихе бигем машқа пропускат карда бошем хеле хали даже ягон ҷура мерафтем шав меомадем соат 12-1 шав ҳами акомат безор каб илтимос биёбдурем ман подвалда зал дорам да илтимос биёбдурем мега соат 1 шава чӣ хали ман илти хайдам ҳамунҷа биши ман машқ кунам хали набуд рӯзиш ки машқа алҳамдулилла то ҳозира рӯзиш нест ки хай рӯзои якшанбе метонем ки худмонда истироҳат чикрем лекин моли рӯзиш нашуда ихе ки просто так бигем машқ на ирӯз намекунем машқ хали рӯз нашуда амин ҳоз якай восе як чиз амал нақл кард амира мехоҳам айдан хел баштам як мусобиқа да гуфт пош лат хурд пош ҳаво да гирифтам чӣ шада ҳам боиша амира нақл чӣ кардид Беларус явд на якай восе чемпионат чемпионат ҷаҳон буд чӣ ҳушм рафт короче ман ҳаётам дар ягон бор нокаут дар кӯчаам ҷанг мекардем чи ягон бор нокаут шидагидам запрешённи удар ман хеле проход медромадам ман медонистам ки мумкин нест колена кати встречат кардам аввал бояд ман мекунам ба мезанам правилаам хали буд ба бриде сабт мешав уже боя бриде сабт мешав боя проход дромадам шо як чимом сиёҳ шид ба худа чимом сиёҳ шид ҳафта девад маста хест мохи ё сиёҳ яки хеле глубоки ҳушм нарафтам 3 секунд ба сараки задам хест мохи дактори саро духтуро чизе пурсидесиян гуфтам ай душанбе гуфтаги ҷанг карда наметавонӣ ҳамҷа бо пома маиб шуд ку якм наметонистам по гарани ҳамҷа бисёр чӣ буда хеле ҳам запрешённи удар зада ҳам по маиб ҳам моҳ пешаки дар Москва рафтагидам тайёрӣ дида будам да якним моҳ пеша ба по маиб шуд омадам шиштам наметонам короче по мегум ака ҳоли бояд 3-4 ҷанг дига кунам охи ба яке устод гуфт я моҳ чӣ кор кардӣ дар Москва афти ҷангҳои траби короче якум ҷанг ба як азоб буридем да як қазоқ ака як қазоқ хали қинди бад бой гузашт гуфт ту дар Москва ба фикри машқам кардагӣ нестӣ номус диват кардам чӣ машқ кардагӣ нестам машқ кардам ака помай омадан хай пома ранги хеле гипс кардам бастам бо ҳам хе бо 4-5 бой бурида будам амрӯз 4 бой дигара ба ҳам хе буридам дар бораи раҳ ёфтан ба UFC айкай шавқ пайдо шид чӣ бихости ки маҳз UFC биравӣ ман я любительски зада будам мегуфтам ман UFC мерам фақат фар надошт ҳақида UFC дар 5 сол усу пеш я дона любительски мезадам мегуфтам ман UFC мерам ҳақи худованд чӣ кард талошот чӣ буд барои UFC рафтан ака мо ҳам сахт вақто меҳнат ҳамин охирон бой ҳама каса шитаги будем дар хона ба гуфтам ба устодам ҳамара гуфт ман гуфтам ман UFC мерам ба гуфт ман ҳамин ҷангта мебинам масалан чӣ ба ҳам ҷанг кадем биридем алан ба дар гостиница шитаги будем ба ҳамун камерачи савол дод ки чӣ план дорӣ ба ман гуфтам хай ҳамин устод бугал ако ман ба ё гуфтам тамом UFC бояд бирем ки мисол UFC дар ягон ҷо набуд мора UFC агиҷо медонед ки як тоҷик 20 чанд соат раҳ ба самолёт дар ким кадом лави дунё акаҷо тоҷикистон меги намешиносам
лекин ки ман рекордум бо 7-0 буд вақт инаҳо 8-0 шудагим мо на аку бои якум боя на парфтан ваям ҳисоб кардам 7-0 хеле редка мисол одаме ки ту американец набошӣ мисол ёки ки бразилец набошӣ айқӣ буд харанда ва трансляцияра харанд ва читара вигидне хеле тоҷик вайона хеле интерес надоранд фаҳмидеси интерес вообще надоранд ман дар зал одамое ки маш мекардам 20-0 буд 2 сол мегам ман UFC жда дорам мисол дига ано американец дигаш чиза дидам спарингот масалан қатъи Гилберт Бёрнс Хамзат Чимаев чӣ хел будан ҳамо қатъинаш акма вақте дур омада будам ман вақт сахти хеле аввал пурсиданда ман гуфтам ки аввал қатъин кор накардам уҷа хиёл кардам ки ман ранги ямоа збор омадагим мисол маш мекирам бо мерам ман мисол ай дига залам уҷа да мешавада ина мисол ту дигаш давлат дай ина мисол не зал да маш ҳеси мери ямо кати просто зуро маш мекини ман гуфтам не ман мисол ҳамиҷа маш мекирам ҳами зал баромад ҳами залам представлят мекирам да ҳами зали шумо ба ёрдам кини я сар кардан ман ба чӣ вақте Гилберт Бёрнс кати акма гӯштини ман бисёрша ба гӯштин ғам медодам хеле уверен будам гуфтам ишам чӣ вақтам тана клеткада қафи ҷиқи гуфтам ту давша ман бесагон кам наҷиқи хеле куштим ба хандид ба ҳам хеле ёрдам сахт ёрдам мекардам ҳама байцои UFC буд даже бахтом хеле дӯстум намедонам дӯстум доштам чӣ ки тренерам хеле рӯзои спарринг клетка барои ман холӣ мекарданд ки уҷа 20 байц UFC маш мекард уҷа яхелш барои ирӯз пага бояд барои пояс ҷанг кардан лекин ки ҳамаша қатор мекардам ман медуровардан ята мисол медуровардан ёрдам мекарданд да пеш ҳамин бой сахт ёрдам карда будам масалан чӣ хел баҳо метиҳам ман мабодо агар қатъи ягон таъму партояна акмилёни чӣ хеле ман намедонам зал да чӣ хеле мешава ҳамаша зада мешавад мисол даст дпо ранги ягон чиз зиёдӣ надорам ҳамаи чӣ ман хиёл мекунам да ҳами одамизод ҳами саршай мисол дилшай агар ки ҳами сар да ту бигӣ ки не и зуртарай мисол не зуртарай мезанад лекин мегӯям ранги худмо меҳнат мекунам ранги худмо машқ мекунам барои ура биридан бояд чӣ кор кардан дар кора бо камтара ура зиёдтар машқ кунӣ мебириш там ягон чизи чӣ надорам дар бораи чӣ бапурсам дар бораи ҳамае ки барои UFC да дар контракт бастан якам найрама будана наримано чӣ будамуш наир ҳарочи ҳамура додана чӣ эҳсос кард вақти як нафара пешниҳод карданд ки 11-0 буд як бора бояд контракт банд UFC кардӣ чӣ хел вақт дар зал ман якума гуфтам ки ман да фарқ надора барое ки ман вақто сахт ҳамин чиза мехостум фаҳмидеси ман дар тавоб ман 5 моҳ ман саҳар бегаҳ абед ужин ман ҳама вақт дар зал будам вақто ман наоборот хеле ждат мекардам кай метавонам фарқ надора ман гуфта будам ки дар ҳамин UFC ман фарқ надора барое ки уҷа да одами сус нест уҷа да ягон вақт ту ҳами мисол бояд тайёр бошӣ да ҳамин чиз ки ту уҷа дуромадӣ уҷа ту вибр надорӣ ки ман кати мезанам кати намезанам има да сахттара има да сустара хеле нест да уҷа хеле роӣ мекунанд та контракта мегӯянд имзо мон тамом ту ягон вибр надорӣ дига ман маш карда истадам ба гуфтан контракта роӣ кардан ман нигоҳ накардам ки кияй чияй гуфтам биё ман рез кардам мақсад бурони контракта имзо кунам роишон кунам ки бо отказ нашавадам имзои ман бошадам ба гуфтан 11-0 соперник дидам хеле бахтам тамом гап нест дидам ки стойкаист буда гуфтам тамомиш он наоборот умада удобнитар буд бо чемчия ранги хеле одами кандае ку акафанди ва меғалтони ку вай ҳамаи ҷош мисол умада читар буд одамои хеле одамои сахта ияй уяй охир морам сахте морам меҳнат мекунем ранги аваё ба чи 11-0 ман як чиза фаҳмидам дар Америка ки рекорди чизи важи нест одам 20-0 не ки я 4-0 5-0 мебурам мезанаша рекорд даи бой рекорд важи нест дар бораи Джош Уик чӣ баъде ки таъмин додан Джош Уик ман дар Майами будам Майами Лас Вегас ки ҷои ман ҷанг кардам 5 соат ба самолёт ба мо 2 ҳафта пеш паридем Лас Вегас рафтем
اگه ما گفتم همونجا باشم فهمیدی وقتی که همونجا گفتم اگه باشم همونجا تمرین رو کردم میگم چه وقتی وز پایان کنی بود پریدیم رفتیم 6 روز موندن دا 6 روز موندنی با боя با ما ماشک کردیم بعد دیماش با من برادر فیردوس اگر فهمیده باشم کاتیم بود پیروچی بود برادرم که اومد گفت نوری ماش قبول کردیم گفت خیلی زیغ نشو سپری که ویزا نگرفت نکیم سپری میومد ما بازیغ اونجا چی شد میدن نیرو چی گفتم چی خالی میشه من خیلی مентالیتی سردی آسیا کاتی اونجا رفتگیم فهمیدی وای وقتی که سپری که پرید UFC обязан ده یافتن اگر ما اونجا سپری نمیافتن تو روزی بای ما در پریامای کنترکت UFC میدادن правилошон не خیلی فهمیدی اینجا ویناواد من نیستم کمیسول میگه بچه سپینگ میومد اینجا در روسیه نیست که ترا 3 روز موندن بود افغان دوای نیفتیم تا خیلی نیست یا که سپینگ نیفتن تا که کنترکت میتونن تا کنترکت یو اف سی یا که کی تو میزنی جنگ میکنی ما همین نیروی چیت میکردم ای نمیشه و ای خیلی با ما را گفتن که وست گانیت که تمام تو دیگه با وست گانیت 3 روز موندن بود 4 روز موندن بود خیلی کردن گفتن همین کردی بختم خرسان شدم که گفتم فرق نداره همین کدومی باشم من بزنم کاتیش بخته یا باشم که درآمدگی دیدیم همین پاش کردی نکاوت میکنه چپ میسته ریسک استاد دادم زد استاد چپ های فهمیدی همین چیستا استاد جنگ میکنه من گفتم واه خدا تو ما کردی 5 سال شد که ولی چپ است پرید میکنه گفتم این قبول از راز همین اینجا چی کردیم قبول میکردی بزن نه که 12 جنگ داشت 12 جنگ 10 جنگش چی بود نکاوت بود فقط سپری که اپاسی بود. چطور کاتیش جنگ کردی مثلا؟ چی نمود ماشک کردی که؟ اوجه ماشک نکردیم من یا باشم میگم تا اوجه استراتژی چطور بود؟ استراتژی اوجه ما وز گرنت کردیم داشت وقتی استراتژی مونی هم نبود. حالا ما اوجه آخرون روزا بود 3 روز آخر اوجه بفره بعد اونجا یک ترنر ایرانی بود با خم گفتم خیلی چپا کار میکنه با کم کم لاپادا با من میگفتم شکی استاد گفتم من استادی خدم 5 سال شدم خالی چپا ما کاتیو سپارین میکنم من میدونم اینجا چیکار کنم با اونجا میخندیدم من خالی چی خیلی زده چمو کاتی همین کدامش بود ما هم زده چمو ما هم استفاده چیز ساختمون میکنیم طرفی ساختمون که گوشتینگ بود دیگه کاتی درباره تریشتاکو با کجا سر شد مثلا یک بار ما تماشا کردم بعد با اون راونویس حبیب دو تریشتاکو سایدان اوایت قاتی که ما را باید بته ما در هفته دیگه میبرم همین کجا سر شد چی گفتی مثلا بعد ما وقتی باید بریدم مثال وای سپنه که خیلی سس نبود مثال وقتی ما وای زدم وای همه خیال تیز زدم همه خیال کرد که نورلو سپنه که سس زد نه خیلی نیست یا خیلی چی ما ممکن سخت یاریده بودم ما زدم شو اونجا امریکا دا وای مентالیته چون دیگه وای میدونم که کیا وای در یو اف سی یکمش یگان سس نمیمونن با ما زدم شو ما آدم سخت زدم با ما دنا وای تا گفتم میدنا گفتم ما مثال ما اینم خیلی ما بچه‌هایش ما اینم 93% شهر ما که گفتم ما اینم ما بچه‌ای کهی ما هر روز گفتم یا روز دو بار دکه هم مثلا تریزوی ما روی میکنی که همه جامون ما معنای گپ ممکن ما مثال بچه‌ای کیستانی ما سخته ما گفتم همین لخ کی وسوی هم سبوک گفتم همش ممکن ما بزنم ما گفتم این بوی توپ 15 تا ما جنگ کنم کیاس مثلا در نصیب باشد مثلا اگر بای بتیان کیاس در همه ویس با قوات آزی یا کی ویس در یو اف سی اگه بسیار آید ما خیلی کدام چونتیان دا یعنی ما تیار میشیم تیاریم میزنیم باوری دو سال بعد چمپیون شدن همین باوری زیاد میشه همین یک استراتژی دیگه مثلا چی را پسلید نقشات رو گفت دیگه بسیار نمیپرسیم پسلید نقشه انشالله ازی استاد دکمه کردیم با چیزی ما با هم ویزا هم با کنترکتم استاد спокойно باید ویزا تیانده برای که як тренер رفتن اکی با انشالله استاد اکام 3-4 کس روی کماندامون با کلانتر میشن بریم با اک تمرینای سخت‌تر بهتر ممکن ای بوی با ای بوی دیگه خشونتر بگذره ان شاء الله